салому алейкум, дӯстони азиз. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастен. видеои саҳари рӯза пас яъне айман саҳар сар меша, барои ки кӯдакҳома садиқи мактаб метиям. кӯдакҳоро дар мактаб мондум, ду чая чаварну дар садиқ мондум. ҳақиқати аҳмадҷон хона мерем. дикас то баъди обеда, дикас то қаем. аҳмадҷон берун нағз мебина. майда буд гирья мекарда берун бисёр. ҳозир калон кишида хаб мекунам. аҳмадҷон чӯчак дар даҳанаш, овозиш намебирояд. иҷа бегаи рӯза қати шавҳарам камтар прогулка кардем. кӯдакҳоро дар хона мондему, ҳардуму то қабл омадем. аҳмадҷона духтарму бачам хушрӯ нигоҳ мекунанд. аҳдаи кӯдак нигоҳ кунӣ меброянд. вайро дар хона монда қати шавҳарам рафтем камтар сайр гашт. баъд магазин биромадем. кӯдакода ядучи гирифтем, майда чайда камтар продукти набудагида харид кардем ва омадем хона ки дар ин байн мо ки якҷо бироем кӯдакҳоро то қамонем, хай телефон мемонем хонада. 2 бор 3 бор занг мезанем. занг зада мепурсем шо ки чӣ хеле аҳволшо бохабар мешем. худчунам тез тез занг мезананд ки инмо биёр ва инмо биёр гуфта заказ мекунанд. 100 бор шукрона ки фарзандон калон шудастанд. аҳдаи худчун мебироянд. ҳозироя хел вақт духтура ягон ҷо ки рафтам ҳамихел хайти як телефон дар хона монда. баъд мерам камкай аҳволшо бохабар мешему. худчон месам хонада додаршона нигаҳ карда. дӯстони азиз, ман инҷа билинчик тиёр кардаистам камтар барои кӯдакҳоро. кӯдакҳо дӯст медоранд. як намо рецепт худам пастаяни мекардам. озитаи дигар рецепт духтарам ози камтар калон шуда завқ дора ба ҳамин пухтан. ютуба тамошо карда ай ҳамин намуд рецепт и ои ҷӯшомадаги қуш мекунӣ. ман пештар мекардам, ои ҷӯшомадаги қуш намекунам. ютуба тамошо карда як рез худаш тиёр карда ки як кӯдак чӣ хел намефаҳма. ғавс омад. баъд гуфт ки баъфтум та ғавс омада, гуфт хай якум бор кардам, мама безеб омада, биё мана ёд бите. баъфтум майли хай пеш шуда кардам. ҳамин рецепти гуфтагии худаш пухтам, тинакак нишонаш додам. ҳамихел маъқулшон шид. беғази бо худаш пагаб бо ҳамихел дар пешаш истодам. як рез худаш бо пухта камита тинакак камтар аҳдаш биромадеса. ина билинчикома пухтам дӯстони азиз. ҳозир камтар варенӣ мекунам барои кӯдакҳо. такам шид. ман худам дигар рецепт мекардам. 1 литр ширкатӣ мекардам. баланд мешид мепухтам бисёр. ҳай мешаи бегаҳ бихӯранд. агар маъқул кишид бо пага бо мепазам. штошон дар инҷа ина билинчикора варенӣ шакидам. хеле тиёр кардам. ҳар 3 кӯбчашон агар варенӣ қати маъқул шушед мондагиша ба варенӣ мешакам, мемонамшон. агар нахостанд сметана ё ки сирқатӣ мехӯранд. дар ҳамин ҷа ман миннатдории худам ба ҳар яки шумо мерасонам. раҳмати калон ба ҳамаи шумо ки моро дастгирӣ мекунед, дар комментарӣ суханои хуб мезанед. ба ҳамаи шумо раҳмати калон. фикрои худтон дар комментария бинависед. дӯстони азиз,
посилкаи ман ай Москва омадагия. Ай Москва ман ай Тоҷикистон яду дору заказ додаги будам. Дору ба Москва омадан. Ай Москва ба исрой кардан. Ай ман тоқа ду доруа неки намедонам чи ду дору нахоҳам кай боша калон боша посилка. Озиҳои мекунем мебинем ку чӣ доқти наи перчаткиёрам роӣ кардиям. Ай Москва чарма дарунаш замчуй. дӯстони азизи ҷа ман камтар плинчик тесам и монтажи ози ман кардесам дар бира кӯдакон ин плашатаро ванагим бозӣ дорам. Ҷа кӯдак бисёра дар ҳамиҷа бекор кунде монтаж кунам овозаи кӯдако ҳай каб ҳайтеш гулако плашатка тағйирам ки овозшо кам бияд нети серавно овози гулако бисёр омадеста. Ай махда хорошо омаде та дору заказ додем хеле дору калон мешавад назик маълум шуд упаковка калон носки ба кӯдакоро мешавад. Носки шудин боса. ба бачаи калонима ба духтарма мешане ки ину бачагиян бача калонимда ай перчатки дору қариб як моҳ кардам наврасид. Одам намеоем ки иса биёям писарак бураса як одам пайдо шид ба Москваро овард аиҷо ба иҷо. фарзанди падар куҷое ки боша раҳми фарзанди падарша мехӯра. бо акам қати гап задам нагуфта ки ман мақсад дору дар минаи наздикиё гуфти аммо фалон шофёрра додам рӯй кардам. вақте меёра шавҳарам мегӯм ки ай ман ду дору буд иқак чӣ ба пакет калона. дар ҳамин ҷа ба шумо хайр хуш мекунам дӯстони азиз. хайр то видеоҳои оянда. худо нигаҳбонтон бошад.